Ассалому алейкум, бардори азиз. Ҳамаи шуморо хушомадед мегем ба канали Толибов, ба авиакасаи Толибов. Бардори азиз, як хабари срочни аст, ҳамроҳ мехостум ки ба шумо бирасонам. Нархи билетҳо боз ҳам арзонтар шид. Аз шаҳри Москва ба шаҳри Бохтар, Қурғонтепа нархи билет ҳамагӣ дар моҳи январ 10 000 рубл шид бардоро ва аз шаҳри Москва ба шаҳри Куло бошад 11 600 рубл. Аз Москва ба Душанбе бошад дар моҳи январ аз ҳама арзонаш 12 900 рубл шид бардоро. Билет бениҳоят арзон шид. Рақамҳо дар рӯи навор ҳаст. Дар ҳамин рақамҳо WhatsApp дорем. Режими кори мо аз соати 7 саҳари Москва то соати 10 шабона ба вақти Москва аст. дар ин вақт шумо метавонед ки занг занед, саволҳои худтонро пешниҳод кунед ва билет харидорӣ кунед. ва ягон хабарҳои нав кишид, билетҳо боз ҳам арзонтар шид ё ки ягон изменение шид, ҳатман видео карда ба шумо мефаҳмонем. саломату сарбаланд бошед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад.